سلام دوستان عزیز، شام احمد بخیر شدی باشد و این بازی مشک هممون میدونیم. خیلی ما دوانی ماه پیش، قریب 3 ماه پیش یک برنامه کرده بودم، در باره همین گپ زدم که همه چیز دروغه، همه چیز باور نکنین. ما چی گفتنیم در این بازی؟ اولا برادر رو گوش میکنیم. مقصد مرا وقت یادم برآمدگی بود همین بازی ها، لیکن با هم برادر رو دیدم با دایدم زد که گفتم یکم کس بریده باشه. چند کس در کامنتر نوشت که ما 100 بار بریدیم، 10 بار بریدیم، که هم برادر رو بنویسم بریدم برد کردن هم بازی که یک بار ببینیم. کو هم اول هم برادر رو گوش کنیم. Афтимуш аввалашаби озирашаби баъди қамардуму фиреб кардан нигоҳ чӣ хел качоб шидай харгӯша нигоҳ ку чӣ хели буд ҳозир боша нигоҳ ку дашида шамшер ӯ дар бароҷи арӯс истодагия саге ки устуғон надоштак ҳамин саг ҳозир нигоҳ кунед ачки монда гаштасе. Намедонам чӣ гапай дар дили телеграм и созандаи бозиё чӣ кор кардесиянд. Ман ҳайрон шудесам. як чида фақат фикр кардесам ки агар мара пайдо шава баъди ӯе ки қадар мардуми қадарро хош медаванд афтиш чӣ хеле мешида бошад. кӯя фикротонро нависен бачаҳо. ва ма на 40 сола шидам, ягон бор пули бедарди миён надидам. худат меҳнат мекунӣ, худат кор мекунӣ, баъд роҳатша мебинӣ. ин сухани бобомонай. ва ай парвардигор амрае ки айта ҳаракат айма баракат. то ҳаракат накунӣ баракат ҳам нест. ҳамин хел аст. ҳамин мо ҳамин хел тарбия ёфтем, ҳамин хел калон шидем. ва дару комментариёш навистанд ки ина бинен ки қариб 45 000 одам дидагиай, 300 чанд комментарияй. бо дар ҳамаҷо одам пайдо шуданд ки ма бозӣ кардам, ма буридум чанд хеле бозиҳоро ма кардагим, ма ганда буридагим, ма кор кардагим, ака биёй хеле чӣ нака. мақсад ки гуфти ҳамин химон мардама дар митинг наброрда, митинг нака. мақсад ин бозӣ ростай, 100% ростай. бародаро, ку ҳамин ки бурид охина довоним 3 моҳ пеш ҳамин бозиро ман ина барнома кардам. ягон кас бурид кӯя даст бардоря, кӯя бигӯя ки ман буридам. хай мо ҳам ба сар кунем, хай бигем ки рост будай ҳамин кор. мо ҳам бикунем, ба ҳамин рост боша, мо ҳам бикунем. ҳамин ки ҷода ҳамин рости ҳамира мо як бор ҳамин ба кала худат бес фикр ки охай ман намефаҳмам ҳеҷ каламда тоғурӣ наёмадааста. бе ҳечи пул битиянтада ин дар каҷо тоғурӣ мегирам. хай ҳо ина ютуб пул медод. мо мақсади ютуба мо медонистем ки чӣ барои чӣ пул метамура. мақсади вай ҳамин буд ки мо видео мекунем, видеои мо просмотр дора, дар 100 000 боло зиёд просмотр мегира. вай дароҷда гамбургерро реклама мекард, ферариро реклама мекард. ман ба чашмо медидам ки ферари биромад, дар таи видео мебиромад, мерафт мегуфт ферари касе мехара. мақсад ё ки дар фалон ҷо бургер ай биёем бургер. вай реклама мекард, айдарин реклама. баъд вай пешакӣ ҳамун соҳиби ферарию, ай соҳиби бургеру, ай дигаву дига чиё пула ҷамъ мекард, ба мо ячакла додан мегирифт. вай ҳам омада ба тақсим мекард. касое ки просмотр доранд ҳамода тақсим мекард. ба фикри ман, ба минени ман, ин мақсади ман. ва як кор хати пул кор карда метавонад. мақсад подписчика ҷамъ мекунад, баъд дар дили подписчикош реклама мекунад. ки вай вақти шуда ту намеброра битя бигӯя ки ма ина ту иқа меҳнат кардию, ту ина мақсад шабрӯзи хеле кади, бо дигарода роӣ кади. ва дигаро гирифтан, дигарода роӣ кардан, пан кардан, ита кардан, шабу рӯз вақт сарф кардани хеле карден. ҳаёт шуда ту да пула наметаран. ҳаёт шуда. ӯ мардак ҳам хел як тай ай ҳама ҷамъ мекуна, ҳоп мега сари арқа мекуна. қочмага номард мегӯянд. гу анам хел қочмага номард мекунам бародаро. ба фикри ман ку бо ки чӣ фикр дора банависа. боқӣ сарбаланду хунобод бошед. худованд ёру мададгортон зиндаву сарбаланд бошед.